ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. бадро Лада Приора аст ки соли бароишаш 2012 сол аст. дӯстдориш бензини холия, объем мотораш 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони 80%, 4 диска, хадавои радной краска, магнитофон ҳамаш қоидави аст ки мошин ягон камбуд 100% сазяниш 1 сола ҳуҷҷатам дорад. мошин дӯстони азиз кожуни салон дорад ки бе ягон камбудӣ айни ҳол қарор дорад дар Россия, дар Калужская област, яъне ки дар шаҳри Калуга қарор дорад. агар ки шумо харидор бошед, бо хай ҷотон агар метавонед мумкин ки ба шумо оварда нишон диҳам, бо хай бо қачон маслиҳат мекунем. нархаш 250 000 рублае ки боз арзон муомилаи хубам мекунад. фақат вариантҳои сумалиш намешавад. дар Калужская област нархаш 250 000 сомонӣ. рақамҳои расташон аст, ватсапам дорад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин, яъне ки Лада Приора гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи хачебек, соли бароишаш 1996 сол аст. дӯстдориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 80%, хадавои радной краска, магнитофон ҳамаш қоидави кор мекунад. мошин номерош транзитае, ҳуҷҷатош то моҳи декабра ҳастае. состояниш беҳтаринае. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш 27 000 сомоние ки савдо муомила мешавад. дар назди квартира ки люкам дорад. рақамҳошо дӯстон дар поёни видео мондага. метавонед ки дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен. мошинча тоза аст ки бе ягон камбудия. марҳамат, занг зан дигар маълумотша гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардам, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба саб рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш донем, чотка карда фурӯшида мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбардорон Opel Vectra аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед дар комментари арзонош аст. соли бароишаш 1993 сол ки дӯстдориш бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 балонои миёна, 4 дискаҳои худаш радной краска, номеро транзит, салон, яъне ки магнитофон ҳамаш кор мекунад. дигар маълумотро аз худашон мегиред. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт. нархаш 13 500 сомоние ки савдо муомила дар назди ҳамин мошин мешавад. дӯстон, ба қадами шумо агар лозим бошад, метавонед дар ҳамин рақамҳошон занг зада бештар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш ҳамин аст ки як дона лайки бепула дар видеонавори имо монед. агар имконият дошта бошед, видеонаворро дар имо ба ватсаптон ҳамин силкаша подлиса кунед. хела кори хуб мешид. чӣ мошине ки ба шумо дар кора дар комментари нависед. албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. чорум мошини фурӯшӣ аз сарбардорон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан, соли бароишаш 1995 сол аст. дӯстдориш бензин газ кор мекунад. объем мотораш 6 простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои пачка ва салон тоза, магнитофон люк, яъне ки радной краска. мошин 100% мега бе ягон камбудӣ. ҳамин як дона сурати тоқа шуда, дигар сурат надорад. ҳамин рой кардиам. мошин дар пойтахт. нархаш 25 000 сомоние ки нархи ахиронша мега. дигар арзон намешавад. хоҳиш карда беҳуда занг назана, фақат одамони харидор нархи ахиронша мошина бинай пеш бинем гуфтага маъқултон шавад, баъд соша метавонед нархи ахиронша. марҳамат, дигар маълумотша метавонед гиред. Mercedes-Benz C-класс сарбардорон сечка, соли бароишаш 1996 сол ки дӯстдориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон.
ҳуҷҷатҳои мошин то яъне ки баъд аз соли нав мегӯяд то яъне ки моҳои январа ҳуҷҷат дорад. гази еврашуд дорад, люк дорад, кор мекунад. Хадавой яъне ки 90% 4 дар электропакет. мошин яъне ки бе ягон камбудия мега ягон айб надорад. пӯшидаги задагӣ умада канцелия надорад. электропакета элеганса дӯстон, ҳамаш 100% мошин. мошин дар Душанбе нархаш 42 000 сомон, яке савдо муомила дар назди мошин мекунем мега бе ягон камбудия. сайстаниш беҳтарин ай. дӯстоне ки ҳам хали сечкаҳои яъне ки тоза пурсида яъне ки агар ба шумо ҳамин мошин маъқул бошад, рақамошон дар поёни видео ҳаста, метавонед бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин сечка гиред, марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Hyundai Starex ки чихеле шумо дар комментария хоҳиш кардем, мо баҳри шумо омода кардем. соли барояшаш 2002 сола ки судишвориш дизели объем мотораш 2.5 литр. мошин мега турбо дизел яъне ки турбош кор мекунад мега соҳибшон коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ аст. 4 та диска, 4 та балонои 80% салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. раҳнои краска аз худаш. мошин мега лина гаштагӣ нест, фақат мега барои оилавӣ мега барои корои худмон мега истофода бурдагӣ. мошин линаи Душанбе гаштагӣ нест. хай бо дигар маълумотро дӯстон аз соҳибашон мегирем. мошин дар пойтахта дар шаҳри Душанбе нархаш 35 000 сомон, яке ва арзон савдои хуб мекунем мега дар назди ҳамин мошин. марҳамат рақамошона дар пои видео мондагӣ аст ки метавонед занг зада бештар маълумотро аз соҳибашон гиред. лайкотон намонед, то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро дар имотон падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Opel Astra J аст ки соли барояшаш 1999 солае ки судишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотори 6 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 та балони нав, 4 та диска, 4 та электропакет, салон тоза, дамкрат яъне ки буксиравад, яъне ки ҳамаш хатиш мега комплект ҳаст. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, тарафи Калхозу, тарафи Чапаев мешавад, шаҳри Бохтар. нархаш 35 000 сомон, яке савдо муомилаи хуб дар назди мошин мекунем мега соҳибшон. дӯстон ба кадами шумо агар лозим бошад рақамошон дар пои видео ҳастанд, метавонед дигар маълумотро аз соҳиби ҳамин Astra J гиред. марҳамат. мошини навбатӣ аз сайбардор Toyota Camry аст ки американская, соли барояшаш 2011 сола, судишвориш бензини холия. объем мотори 2.5 литр, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин кондитсионер электропакет, 4 та диска, 4 та балони пачка, 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат мега дорад соҳибшон бе ягон камбудӣ ҳамаш кор мекунад. мошин айниҳо қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 105 000 сомон, яке савдо муомила мешавад дар назди ҳамин мошин. дӯстони азиз, ба кадами шумо агар ҳам Toyota Camry дар кӯ бошад, метавонед ки мошина рафта аз пӯшида ва савдо кунед, гирен. аз шумо хоҳиш мекунам ки видеонавори моро як дона лайки бепулатон намонед ва видеонавора дар имо ба васатон падлиса кунед. чӣ мошине ки ба шумо лозима нависед дар комментария, кадом сол то чанд сомона мо дар видео оянда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед реклама кардан, дар номери имо ба васат барои кунем, мо дар видео оянда рекламаш мемонем. Opel Vectra A аст сайбардорон, соли барояшаш 1993 сола мега соҳибшон, судишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем моториш 6 простой аст, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 та балони 60, 4 та калпакҳои худаш, раднои краса, магнитофон, яъне ки салон тоза. мошин мега фақат камтарак мега як меличовка кор дорад, мега кам масъала мехӯрад, мега дигар маҷош 100% пӯшидагӣ надорад. раднои краска аз худаш люкам дорад, срочно мега сум дар кор. мошина ба ҳамин хотир фурӯш намондиам. мошин дар Душанбе нархаш 16 000 сомон, яке савдои хубам мекунем мега срочно сум дар кор. мега тоқа вариантҳои сум нашуд алиш кардан ягон чӣ гуфтагӣ нест. бардорон хай ягон вариант доред алиш карданӣ бошед, рақамошон дар пои видео ҳаст. марҳамат, дигар маълумотро гирен. ҳамин меҳнатҳои моро дӯстони азиз қадрдонӣ кунед. як дона лайктона монед барои дӯстони азиз, чӣ мошине ки ба шумо лозима нависед, албатта пешкаштон мекунем. раҳмат барои дӯстоне ки ҳам хел моро дастгирӣ мекунанд. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардор бояд тега аст Toyota Camry аст ки нагуфтиам Дубай аст ки американский ки аз худаш шумо мепурсед. соли барояшаш 2011 сола ки судишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 2.5 литр. коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин мега соҳибшон. мошин 4 та балонои пачка мега соҳиб, 4 та диска, кондитсионер, электропакет, яъне ки ҳамаш кор мекунад. кузуфуш мега тоза бе ягон камбудӣ.
мошинам инам дар шаҳри Душанбе бардорам, дар пойтахт. нархаш 90000 сомон мега соҳибуш, савдош дар назди Капота тоқа сум дар кора мега соҳибуш. фақат одамони харидор метавонанд занг зананд, биён ёки мошина аз пеш бинам бо савдо мекунем, мошин бе ягон камбудия. бардори на Toyota Camry аст ки 2011 ин хеле мошини хеле нархода ёфтан қин. агар ки шумо ҳам хеле мошин харидани бошед, метавонед ки мошина рафта савдо кунед. 2011 хеле 90000 хеле мошин хеле нархода ёфтан қин. бо ҳамирам камтарига мега муомила мекунем, мега сирошна сум дар кора. марамат занг зада бештар маълумот пурша аз соҳиби ҳамин Toyota Camry гирем. мошини навбатӣ аст бардорам Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1996 сола сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекард. объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска дорад, 4 баллонои 80%, 4 электропакет, радной краска серебристи, хадалбой дорад, пӯсидагӣ надорад, яъне ки мошин салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин сайстаниш хуба мега соҳибшон сирошна сум дар кора мошина фурӯшда мондиам. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 40000 сомония ки савдо муомилаи хуба мекунем, мега одами харидор боша, мега муомилаи хуб дорад, сирошна сум дар кора. марамат ба кадоми шумо агар мувофиқ бошад ҳамаи нархошон метавонед дига маълумотша гиред. мошини фурӯши навбатимо дӯстон аст Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1997 сола мега соҳибшон сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллонаш мега уже хариб ки мега бучидаги 40% аст, яъне ки ҳолати миёна поёнтара мега ҳолати баллонош, яъне ки камтар дига мошин мега масла мехарам, мега соҳибуш ҳамиқа кам дорад. дига ҳамаҷош ланҷерош чашкош мега варид умуман надорад, ҳамаҷош 100% дига ягон камбудӣ надорад. радной краска ҳам хеле сафеда дӯстон ази салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад бе ягон камбудӣ. ин ҳамиқа камбудӣ шуда ки ҳуҷҷатош ҳам мега 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархаш 8000 сомония ки нархи ахиронша мега дига арзон намешава, мега нархи ахиронай хоҳиш карда беҳуда занг назанам. ба кадоме ки ҳамин нарх маъқула мега мошина биай пеш бина ҳай кина, баъд 8000 сомона битяв, баъд бигира рава, мега нархи ахирон шуда. дӯстон марамат дига маълумотша гирен. агар шумо дошта бошед мошин роҳӣ кунед, реклама мекунем. ин буд 12 мошин то видеои оянда.